Ассаламу алейкум. Здравствуйте, уважаемые друзья. Итак, имрӯз андак намоиши кӯтоҳ как сказать пожалуйста по-русски. Асосан слово пожалуйста ҳамарӯза дар муошират байни одамо хеле бисёр истифода мешавад, хостан дар забони русӣ. Ва ҳоло мо чӣ хел ва дар куҷо, дар кадом вақт, ҳолатҳо калимаи пожалуйстаро истифода мебарам, дар ин видеои кӯтоҳ дида мебароем. Албатта шод мешавем аз лайк ва поделиться бо ин видео. Фикру ақидаи худро метавонед дар комментарий гузошта бошед. Инак рафтем дӯстон. хуб, дар оғоз худи ин калима чӣ хел ба забон оварда мешавад, яъне талаффуз карда мешавад. Калимаи бо ҳарф гӯйим, агар пожалуйста. Ҳарчанд ин калима андак мураккаб мушкил менамояд, лекин вақти ба забон овардан, гуфтан хеле наздик мешавад, чун агар мо аҳамият диҳем вақти гуфтан пожалуйста, яъне бисёр ҳарфҳои он ба монанди ини аз байн мераванд ва ба забон овардан, талаффуз кардан пожалуйста осон мешавад. Пожалуйста, пожалуйста. Акнун калимаи пожалуйста дар куҷоҳо, дар кадом ҳолатҳо истифода мешавад? Чӣ хеле ки қаблан нақл кардам, калимаи пожалуйста хеле дар бисёр маврид истифода мешавад. Барои чӣ? Ҳоло дар мисолҳо дида мебароем. Мисол дар ана ин диалог. Передай мне, пожалуйста, хлеб. Инҷо калимаи пожалуйста метавонем чун лутфан, чун илтимос тарҷима карда бошем. Мисол, лутфан ба ман нонро де, лутфан ба ман нон биде, ба ман нон биде. Вот, пожалуйста, ана марҳамат. Аллакай инҷо калимаи пожалуйста чун марҳамат, яъне албатта инҷа ҳам гуфтан мумкин, марҳамат ба ман нон биде, лутфан ба ман нон биде. Инҷо бошад вот, пожалуйста, ана марҳамат. Пожалуйста, инҷо чун марҳамат, яъне марҳаматгиред омада истодааст. Спасибо, ташаккур, раҳмат. Спасибо, ташаккур, раҳмат. Ва ана акнун инҷо боз пожалуйста, яъне дар ҷавоб, яъне як шахс аз дигар шахс нон пурсид, ӯ нонро дод, вай гуфт ана марҳамат бигиред, раҳмат, ва дар охир мегӯяд пожалуйста, будь здоров, яъне инҷо низ ҳеҷ гап не, ё худ саломат бошед. Пожалуйста инҷо чун ҳеҷ гап не, саломат бошед истифода шудааст. Идома медиҳем. Чӣ хеле ки мебинем дар забони русӣ пожалуйста на танҳо вақти мо касеро бо эҳтиром, бо одоб якчи мепурсем талаффуз мешавад, истифода мешавад. Инчунин вақте мо ба як касе як предметро аз даст ба даст медиҳем, пожалуйста гуфта медиҳем, пожалуйста гуфта медиҳем. Ва вақте ки мо ба касе ташаккур ё раҳмат гуфтанӣ ҳастем, он вақт низ пожалуйста истифода мешавад. Яъне вақте ки мо ба одобона ба касе як чизро додем, марҳамат бигиред, пожалуйста возьмите. Ва вақте ки ба касе ташаккур мегӯем. хуб дӯстон, аз худ кардани ин қоидаҳо на он қадар душвор аст. боварӣ дорам ин видео баҳри шумо андак маълумоте пешниҳод кард. Акнун шумо на танҳо дуруст,
балки با одобона метавонед суҳбат кунед. Чун намешавад лайк ва делиться ва комментарий гузоред оиди ин видео. То намоишҳои оянда саломат ва муваффақ бошед дӯстон.